ассалому алайкум бардруи азизам ва касач хелен созаин хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Ин моҳ ҳам тамом шудне ки имрӯз 30 ноябри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомонӣ на боло меравад на поён чанд русид 1000 рубли 123 сомон ай. дар имрӯза видео хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи восе, хонаи заминӣ ҳастай дар ноҳияи Дангара, ду хонаи заминӣ дига ҳастай дар шаҳри Кӯлоб. квартираҳоро гӯш кунед. квартираҳо арзон ҳастай дар ноҳияи Ёвон, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Истиқлол ва як квартираи арзони дига мисол фасони дига ҳастай дар шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 50000 сомониш мега. ина бардруи азиз як хонаи заминӣ 50000 сомон ва секомната квартира аста 150000 сомон. бардруи ғариба шумо метавонед ки як хонаи заминиро 405000 рубл бихарен ва секомната квартира аста 1217000 рубл. и видеогарини яъне ки то охиша тамошо кунед. мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо ноҳияҳои гирд атроф ба умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будаанд. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ай ҳамат хоҳиш мекунам бардруи азиз видео имрӯзаро то охиша тамошо кунед. не ки як дона лайки бепала аввал биҷиқ ва гӯш кун. бардруи азизи квартираи фасони хушои десен қарор дора дар ноҳияи Ёвон пеши гаида. дом бардруи азиз 12 этаҷаи мега ки дом 12 этаҷа 71 квадратаи сехонага кардаш мешавад. зуни азиз квартира дар шашум этаж қарор дора, ремонташ коробкааш хеле ки дар навор дидесен, овсвеч мега гузарондагиай ҳуҷҷато шартнома доштаи коллеҷ, балниса, магазин раҳи калон наздикай. бардруи азизи квартире ки дидесен ҷои зур даене ки нарша гуфта ки 300,000 сомонӣ бугу. 300,000 сом бардруи азиз нархиш будай. касе харидор бошем бо савдо мешава. маълумотша дар бар экран навистагим, номерои телефонаш имо ватсап дора. срош на касе ки ай шаҳри Кӯлобен бо диққат мара гӯш кунед. ан ҳами хонаи фасона бихарен касе ки пул дорен. бардруи азизи хонаи десен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Офтоблиқо, кӯчаи Садиқ. бардруи азиз пеши аэропорт ай ҳами хона 12 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, 2 та баня дора, ледни ва зимни. бардруи азиз хеле ки гуфтум 12 сотиқ замин 4 дар хонаи фасон, 2 та баня дора. мақсад хона бардруи азиз бари магазини Шариф дай мега. нарша гуфта ки 250000 сомонӣ бугу. марҳамат бардруи азиз, дар видеои пешина гуфтабдем ки ай шаҳри Кӯлоб хона бумон. ина марҳамат. маълумотша дар бар экран навистагим бардруи азиз, хона дар шаҳри Кӯлобай пеши магазини Акай Шариф да. занг бизанед, маслиҳат кунед. дӯстони азизам, мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. як квартираи арзони дигара гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дора дар вилояти Суғд, шаҳраки Истиқлол, пешина номаш Табошар, дом 5 этаҷаи сехонага квартира дар 5 этаж қарор дора. квадратш бардруи азиз ай 60 боло ай мега. ремонти квартирач хеле ки десен замонавӣ ай мега. овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%, консонер, стирални машинаи автоматеш меистодай. поёни хона да бардруи азиз агаротам дора. мактаб, садиқ, магазин наздикай. нархи квартираро бардруи азиз 150000 сомон мега. арзон мешава, алишам мешава ба дукомната квартира дар ноҳияи Ёвон ё ин ки шаҳри Ҳисор да боша. бардруи азиз хеле ки гуфтам, ин квартира дар вилояти Суғдай. занг зада маслиҳат кунед.
бардорои азизам, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи восе деҳаи шобика 7 сотиқ замин будай 3 дар хона ба калидорш кардагӣ. дарини хона бардорои азиз евроремонти зур кардагие мега. овсвич мега 24 соат ҳастаи баня кухни тандирхона дора. бардорои азиз хеле ки дидесен хона фасони беҳтаринай нарша 260,000 сомон мега. харидори аниқ боша бо арзон мекунем гуфтагиай. се та рақамҳои телефонша мондагиам, занг бизанед, қади соҳибхона маслиҳат кунед. бардорои азизам, бо як квартираи арзони дига аз ноҳияи рӯдакӣ гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, тарафи Истиқлол Д. дом 6 этажаи. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 65 квадрат будай, ремонташ коробкаи мега. овсвич ҳастай, ҳуҷҷатҳо шартнома доштай, мактаб, саддиқ, бозорча, балниса, ана мед коллеҷ наздик будай. бардорои азиз, канечкаи 48 дай ами квартира. айраи калон мега як 500 метр дур будай. нархи квартира бардорои азиз 270,000 сомонӣ мега. ягон сумша арзон мекуна бо 270,000 сомон. ана духонага 4 этаж ноҳияи рӯдакӣ да будай. маълумотша дар бар экран нависагӣ. бардорои азиз, занг бизанед, маслиҳат кунед. бардорои азиз, агар шумо ягон чи реклама дошта бошед, номерои ма дар якум комментария закрепит кардагиам. номерома ҳамҷа бинависен ватсапимда. бардорои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 4, 8 сотиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ана бардорои азиз, хеле ки гуфтам 8 сотиқ замин 5 дар хона ба д калидор шай. ремонташ миёна гуфтагиай, овсвич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона, веранд доштай. бардорои азиз, нархи хона 220,000 сомон мега. касе харидор бошен, занг бизанем, бигӯен ки номерои канали Сауду Тиҷа гирифтам, бо шумода арзон мекуна барои нархиш. маълумотша дар бар экран нависагиам. номерои поёнгиш, номерои расияш ватсап дора. бардорои азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як хонаи замини дига арзонаи нархиш, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Дангара, деҳаи Шаҳбори Кӯҳна будай. 8 сотиқ заминай, ду дар хона ба калидорш кардагӣ, бания дар даруншай. ремонташ коробкаи. бардорои азиз, овсвич мега ҳастаи миёриш тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100%, ҳамсояҳо зиндагӣ дорам. бардорои азиз, и деҳа деҳаи ободай. нарша гуфта ки 50,000 сомонӣ бугӯ. срочни пулш дар кор буда. бардорои азиз, 50,000 сомон. касе харидор бошем, бо арзон мешава. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда ватсап дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. анаки бачаёча, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. бо диққат гӯш ки квартираи арзона гап мезанам. бисёри бардорои Россия хоҳиш карданд ки квартираи арзон аз шаҳри Душанбе бимон. марҳамат, гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. як хонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 41 квадратни метрай. дом навастройка, квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ба чизи чораш фурӯхта мешавад. як хонага духонагаш кардагиам дар назди балнисаи инфексиони да будай. назди балнисаи инфексиони. бардорои азиз, блоки 7, ошёнаи 8. нархи квартира 250,000 сомонӣ. касе харидор бошем, бардорои азиз, масъалаи нархш қатъи арзон мекуна. числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанед. хайрам, хеле бачаёчаи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонак рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. бардорои азиз, аки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор, ҳами ядона лайкира баҷихен, ҳами бардорое ки чизошона мо дороӣ кардан бифурӯшам, беҳад кори хуб мешавада. бардорои азиз, ядона лайки бепла баҷихен, дар комментария 3-4 комментария фасона бинависен, беҳад зур мешавада. дӯстони азиз,
агар он кас реклама дошта бошад, замин, хона, мисол квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш боша, инами рақамҳои дисем бардуи азиз, да ҳамин рақамҳо дар WhatsApp шурӯъ кунед, мо барои харидоро рекламаи зурш мекунем. Бардуи азиз, дастгириро канда намекунем, гуфти ҳамо бародар. Лайка бижиқ, подписатсия ки, видеои нава ждат ки, хая ки. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.